боз як мавзӯи воқеӣ марҳамаи шумо. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Дӯстон, аз ҳамаи шумо хоҳиш, аввал он чизе ки нақл мекунем то охир бо диққат ба маънои мавзӯи мо гӯш кунед. Баъдан он суханҳое ки дар мавриди мавзӯъ гап мезанед. Ҳар он чизе ки нақл мекунем, албатта ин воқеаҳои ҳаётӣ ҳаст. Дар ҳаёт чӣ воқеаҳое намешавад, аммо мо воқеъ бехабар ҳастем. шумо омода бошед, мо шурӯъ кардем. Дар нақша ба ҷои қабристон бояд шоҳроҳ шавад. фикри ҳамаи одамони ин деҳа дигаргун мешавад. Мардуми аҳолӣ гуфтанд ки дар ин қабристон тӯли 20 сол мешавад ки мурда намегузоранд ва мурдаҳоро ба қабристони нав гузошта истодаем. барои ҳамин аз уламоҳои дин фатво ва аз идораҳои давлат иҷозат гирифта тасмим гирифтанд ки майитҳои ин қабристонро ба дигар ҷо кӯчонанд. ба қабрҳо аз нав бел зада, устухонҳои майитҳоро оҳистакорона гирифтанро шурӯъ карданд. дар вақти кандани ин қабрҳо ҳамин вақт як ҳодисаи аҷибе рух медиҳад. аз ин кори интизор набуда дасти коргарон ба кор намеравад. аз зарби офтоб қабре ки зард шуда буд, вақте боз мекарданд мебинанд ки ҷасади нав гузошта шудааст. коргарон ва гуркҳое ки дар он ҷо буданд дар ҳайрат меафтанд. ҳамин вақт коргарон ба гуркҳо мегӯяд: охир шумо гуфта будед ки 20 сол мешавад дар ин қабристон касеро намегузоранд. пас ин чӣ ҳаст? гуркҳо ҷавоб дод. гуфт: валлоҳ ки намедонам. сардори коргарон гуфт: шумо агар надонед, пас кӣ медонад? чаро касе чизе намегӯяд? ҳамин вақт як мӯйсафед гуфт: хубаш, рӯи маитро боз карда бинем, баъд ҳамаш аён мешавад. гуфт. сардори коргарон ва дигар мардум тасдиқ карданд ва аз гуркҳо хоҳиш карданд то рӯи маитро боз кунад. гуркҳо вақте рӯи маитро боз мекард, касе рӯяшро дигар су ва дигаре бошад, назар ба рӯи маит мекарданд. вақте рӯи маитро боз карданд, ҳама дар ҳайрат афтоданд ва бо худ танҳо субҳоналлоҳ, астағфируллоҳ, нахот 20 сол зиёд мешавад маит монанди дирӯз дафн карда бар ин истода бошад. маит монанди инсоне ки дар хоб аст, чунин хоб буд. яке аз ин мардуме ки дар он ҷо иштирок мекард, мӯйсафеде гирьякунон мегуфт: астағфируллоҳ, ла ҳавла ва ла қуввата илла биллаҳро зиёд такрор мекард ва гуфт: ин писари фалонӣ ҳаст. падараш зинда ҳасту хеле пир шудааст. аз ин пирамард пурсиданд: оё чанд сол мешавад ки дафн карда буд? гуфт: ман мешиносам. зиёда аз 20 сол мешавад. агар ин ҷавон зинда мебуд, айни ҳол 40 сола буд. ва ин мӯйсафед ба яке аз ҳамон ҷавонҳое ки дар он ҷо иштирок мекарданд хоҳиш кард то рафта падари ин маитро биёранд ва илтимос карданд ки рафта ба ӯ пирамард чизе нагӯяд, танҳо гӯяд ки шуморо дар ҳамон ҷо интизор ҳастанд. ва ин ҷавон низ давон ба сӯи ҳамон пирамард, яъне ба сӯи падари ҳамин маит шуд. ҳама интизори ин ҳолату ин ҳодиса буданд ки оқибат ва охират чӣ мешавад. барои чӣ 20 сол мешавад ки ин маит ҳоло напусидааст ва монанди шахсе ки дирӯз дафн карда бошад. аз байн муддате гузашт, ҷавонҳо падари ин маитро пирамардро оварданд ва гуфтанд ки падар, аввалан аз шумо хоҳиш ки худро ба даст гиред. он чизеро ки бар шумо нишон медиҳем, албатта ин хоб нест. фақат ҳангоме ки мебинед, аз шумо илтимос худро фаромӯш накунед. вақте ба назди маит оварданд, падар ки худро куллан гум карда буд, фақат доду вой мекард, дод мезад, мегуфт: писарам, охир ин писари ман аст. ту гирья мекард. вақте гирьяи ин падарро, пирамардро шунида, одамоне ки дар он ҷо буданд, онҳо низ гирья мекарданд. ин пирамард мегуфт: парвардигоро, бар ту ҳазорҳо шукр ки писарамро нодида боз чеҳраи зебои ӯро дидам. ва ҳамин тавр аз ин пирамард пурсиданд. гуфтанд: фарзанди ту
چی کاری میکرد که خداوند جسد این را تا حال نگاه داشته است؟ پیرمرد گفت فرزند من همیشه در یاد خدا بود، همیشه در طاعت و عبادت پروردگارش بود، بر کسی دروغ نمی گفت، نمازش را قضا نمی کرد و حق کسی را نمی خورد، تا حد امکان بر مردم نیازمند کمک خودش را می کرد و همیشه دعا می کرد پروردگار تا روز قیامت من را نیز در قطار شهیدان بگذار. و خداوند متعال امروز دعای این فرزند من را قبول کرده بوده است و من شاهد این واقعه گشتم. وقتی این حال را شنیدن همه یک باره تکبیر میگفتند که پروردگار ذات مهربان است. البته هر او کسی که در عشق خدا هست، هر او کسی که در یاد خدا هست، خداوند آنها را نیز فراموش نمی کند. خلاص قبر نو باز کردند و این مریض را به قبر نو گذاشتند و در حقش ختم قرآن کردند و مردم از آنجا رفتند. و همین طور دوستان عزیز، هست انسان هایی که در راه خدا شهید می شوند، آنها نمی پسند. اینها هم قصه اساسی هست، قصه واقعی است، اما ما انسان هایی را دیدیم که پس از 15 سال در سامانه های اجتماعی شهیدایی که پس از 15 سال جسد آنها را برای تفتیش کردن برآوردند و مانند او انسانی بود که دیروز دفن کرده شده باشد. خداوند ذات مهربان است، خداوند قادر و توانا است، خداوند هر کسی را بخواهد هماخیل تا روز قیامت امین نگاه می‌دارد. بگذار ما نیز از جمله آن همان شهیدانی که تا روز قیامت مانند انسان‌های زنده هستند ما نیز زنده بمانیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.